ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба ҳасаб роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. Дӯстон, хонаи дуошона аст ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Амоншайхӣ гуфтага аст, лаби даҳриёи Кофарниҳон. Амихел маълумот аст. Дӯстон, заминаш 15 сотиқ замин аст ки 12 дар хона кардаги тайёра ки якум ошонаш уже барои зиндагӣ 100% тайёра. Дар поёншам ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни газхона оғоз дорад ва дар дуруни хонам калидор, ошхона, баняшам аст. Ремонти замонави гирдаш маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, обсвет дар дуруни ҳамин хона ҳаст. Шароитҳои замонави муҳайё кардагие ки срочно фурӯхта мешавад бо нархи 550 000 сомонӣ. муомилаи хуб ва савдо ҳам мешавад. ба кадоми шумо агар лозим бошад дар ҳамин рақамошон занг мезанед, бештар маълумотшон мере. хона беҳад калон аст барои як чанд оилае ки ҷои мувофиқ ва муносиб аст. марҳамат, дар ҳамин рақамо поёмда занг занед, бештар маълумотшон гирем. шумо агар ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, магазин чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама доред, метавонед ки дар номери имо ба ҳасаб роя кунед. сураташро дар видеои оянда реклама чоткаш мемонем. дӯстон, марҳамат, видеоро то охираш тамошо кунед, лайкотон намонед. чӣ мошине ки ба шумо хонае ки дар кор нависед, албатта пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Ёҳсу гуфтаги аст. хеле маълумоте хай бо маълумот пуррашам мегирен. заминаш 12 сотиқ замин аст ки 3 дар хона, якта калидор кардаги коробка ҳаст. хона такҷуда подвал, ошхона, баняш, кухниш дар дуруни ҳамин хона аст. болош пӯшондаги ҳамаш тайёра, фақат дару тирезаву шкатор ҳам хеле кораш мондаги аст. дӯстон, ки боз фундаментҳои ошхона, ҳоҷатхона ёшам отделни рехтаги аст. дар инҷа обсветшам ҳаст, мега ҷои ободия, мега свет, обуш, патсияни ҳаст. гирди хонада бо дарахтони навниҳолам шундаги ҳаст. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ. ба кадоми шумо агар лозим бошад боз муомила мекунанд, не ки бисёри бад не, камтар дига муомилаам дорад. хонаи навсохти замонаие ки такҷуда подваламаш кардаги. марҳамат, занг занед, дига маълумотшо аз ҳамин рақамо гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, пеши корвон грав завод. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад. доми 4 ошона аст ки дар дуюмаш қарор дорад 40 квадрати метр. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни кондитсионер, телевизор, яхдон, плита ва мошинаи ҷомашӯӣ, палисос ҳамаш ҳаст. мега бо чизи чораш фурӯхта мешавад. ремонти замонавӣ, доми нав, ҷои беҳтарин, мега пеши гравзавод, наздикии масҷид, бозор ҳамаш ҳаст. срочно бо нархи 255 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомилаи хуб мешавад кадоме ки мехарад. дӯстон, рақамошон дар поёни видео аст. метавонед ки дар ҳамин рақамо занг зада бештар маълумотшо гиред. квартира нав аст, шароити замонавӣ ҳамаш шароитош аст. мега бо чизу чораш фурӯхта мешавад ки ҳамин чизое ки ман номбар кардам ҳамаш дар дуруни ҳамин квартира ҳаст. аз шумо хоҳиш мо нависед ки фақат як дуна лайки бепултон намонед, имконият дошта бошед видеонавора дар имо ба ҳасабтон подлиса кунед. агар шумо ҳам хали квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, мошин чизе ки барои фурӯш, барои реклама доред, метавонед маълумотошо, хати суратош дар номери имо ба ҳасаб роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда, рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги навбатӣ аст. дӯстон, хонаи навсохта қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район мешавад, пеши молбозори нав гуфтаги аст. соҳибшо наздикии молбозори нав. ҳамин хел маълумот аст. заминаш 6 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардаги тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дута ванна, дутаи дига ҳоҷатхона, мега отделни дутаи ҳар як кадомаш дар берун надурун ҳаст. мега соҳибшо ҳамин хел маълумот пешшуд кардаги аст. ремонти хона ремонти нав аст. хона навсохта, гирди хона пол ниход маҳкам,
обсвет чам аст ҷои нағза мега соҳибшон дӯстоне ки аз ҳамин территорияам хеле хона пурсидан ина агар ки ба шумо варианташон мувофиқ бошад дига маълумотша мегирем. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мекунем мега дар назди хона ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш омода аз тарафи хонадор яъне кардан метиҳанд дарахтони мевадиҳанда рӯи ҳавлиш яъне ки шебен ҳамаш рехтаи қоидави дӯстоне ки ҷои нағза мега марҳамат дига маълумотша аз худашон гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Сино гуфтагӣ ҳастанд, айниқтар маълумотша нагуфтиянд. як хонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад 44 квадрати метре ки дар нуш калон ҳастае. об светш ҳастае ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, отделни ванна яъне ки отделни ҳастае кондитсионер, термис, оби гарму хунук, дари нав, пардаҳо ва стиральни машина ҳама хел чизҳо ҳастае ки ремонти нав хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш муҳайё ҳастае ки дар нуш калон ҳастае. бештар маълумотша боз аз худашон мегирем ки наинҷа бо кати гудакона ҳамаша дошта хайбанам дӯстон ин шақатишон метиҳанд наметиҳанд аз худашон мепурсем. фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки савдош дар назди квартира мешавад соҳибшон ба телефон савдо намешавад. дӯстоне ки аз райони Сино ҳам хали квартира пурсида буданд як хонага арзонтар хай арзонтар агар ки ба шумо ҳамин нарху мувофиқ бошад метавонед дига маълумоташа гирем. рости гап арзон ёфтан қина нест арзон бардорон кадоме ки ба мо пешниҳод кардааст мо пешниҳодошонам мондастем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши корвон кӯчаи Гулбута яъне ки канечкаи маршруткаи си гуфтагӣ ҳастае на ки наздикии корвона ҷои нағза кадоме ки медонад. заминаш 2.5 сотиқ замин ҳастае ки 14 хона кардагӣ тайёра якта калидор ошхона ҳуҷҷатхонаша отделни ҳаста дару тирезаҳои нав гирди хона маҳкам мега соҳибшон обсветаш бе проблемае срочна мега фурӯхта меша оилави мега Москва мера мега барои Москва рафтан пул дар кора ам хали маълумот мега Россия мера мега соҳибшон амира фурӯш дамондиам бо нархи 268 000 сомонӣ ки бозам камтар дига муомила мешавад мега ҳуҷҷатҳои хона документош 100% мега хай бо як бода хатон ани қадам мегирем чунки ки ҷош ҷои нағзае наздики бозор кӯчаи Гулбута яъне ки шаҳри Душанбе. марҳамат дар рақамҳои поён буда занг занем бештар маълумотша гирем фақат одамони харидор бисёр арзон намекунем мега камтар арзон мешавад. марҳамат дига маълумотша боз як бор дига хатон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр қарор дорад ки соҳибшон нагуфтая ки дар айниқтар гуҷур дар 9 километр лаби раҳ гуфтагӣ ҳастае хе маълумотае. як хонага квартира ҳастае дар 4 ошона қарор дорад 25 квадрати метре. об свет ҳастае ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, отделни термис, оби гарму хунук ва стиральни машина хел кухни гарнитур яъне ки мебел ҳам хел чизо халадин ҳастае яъне ки намедонам ки бо чизи чораш метиҳанд ки иша ягон чи гуфтагӣ нестам фақат квартира ин чизаша қадчон худтон маслиҳат мекунем. бо нархи арзон фурӯхта мешавад нархаш 185 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомилааш дар назди квартира мегӯяд соҳибшон ядо бардорем ки аз ҳамин территорияи 9 километр хали квартираи арзон пурсида буданд ина ба шумо вариантҳои хуб ҳаста метавонед ки дар ҳамин рақамҳои поёнбуда занг занед бештари маълумотша гирем бозам арзон мекунам. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Молоён гуфтагӣ ҳастае соҳибшон ҳамин хел маълумот ҳастае. заминаш 25 сотиқ замин ҳастае ки се дар хона кардагӣ тайёра ки якта веран ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом отделин дорад калидор бо боғ дорад ки боғи мевадиҳанда мега дарахтони мевадиҳанда дорад об свет без проблема хона ремонт дорад срочна фурӯхта мешавад мегӯяд соҳибшон бо нархи 220 000 сомонӣ ки бо ҷош зура мега ҳамаи намуди дарахтони мевадиҳанда ҳастае 25 сотиқ замин се дар хона як калидор веран ҳамаш ҳастае. ба кадоми шумо агар ҳамхе хонаи калон агар лозим бошад метавонед ки дар ҳамин рақамҳои поён буда занг занед бештар маълумотша аз худашон гирен. аз хоҳиши шумо дӯстони азиз ки ҳамин хоҳиш шумо ҳамине ки як дона лайки бепултон рамонед чӣ хонае ки ба шумо дар корае нависед мо албатта ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. видеонавори моро агар имконият бошад дар имо ватсаптон подлиса кунед раҳмат барое ки кадоме ки дастгирӣ мекунам моро. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши аэропорта мегӯяд соҳибшон ҳамин хел маълумот ҳастае ки хона бо чизи чораш фурӯхта мешавад ҳамаи чишкати мега метиҳам срочна. як хонага квартира ҳастае дар 4 ошона қарор дорад 30 квадрати метре.
обсвет дорад ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термос, кондитсионер, мебел, кухни гарнитур, шифонер, қолин, палас яъне курпача ҳамаш қоидави мега ремонти нав барои зиндагӣ кардан 100% омода мега пеш шуда магазин ҳама чизои лаби раҳдай чизои дар кориш ҳастае. Як хонага квартираки 30 квадрати метре бо нархи 255 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мешавад ки мебел ва диван ҳам хеле чизоам доштае. дӯстоне ки аз ҳамин наздикор яъне ки наздикии аэропорт приставдан ҳамин хонаро метавонед ки шумо савдо карда гирен ҷои нағзе хай бо дига маълумота як бор дига гирен марама. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз яъне ки наздики донишгоҳ гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. заминаш 14 сотих замин ҳастад ки ду дар хона кардага якта калидор дорад ки хона коробка ҳаста гирдванаша маҳкам ҳастад. наздикиш намега ҳамаи наводи чизои лозимӣ ҳаста мега мактаб садик парки нав донишгоҳ яъне ки ҳамин чизо наздика обшам ҳастад. ҳамаи наводи ҳуҷҷатҳои даркориш мега за хонара ҳастад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш мега ҳастае. бо нархи арзон нархаш 85 000 сомоние ки бозам камтар дига муомила мешава мега садошона сум даркурае. маравад дӯстони апаҳое ки акаҳое ки кадоме ки ба шумо ҳам хеле лозим бошад дар ноҳияи шаҳри Туз назди донишгоҳ гуфтагӣ ҳастад метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон занг зада бештар маълумот агар хона уже коробка тайёра дига короша хатор мекунен дар треза часпонда медарен зиндагӣ мекунед. марама. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар кривой домда қарор дорад. дӯстоне ки аз ҳамин кривой яъне ки квартира биставдан квартира на ба шумо пешниҳод мекунем. сехонага квартира ҳастад ки дар панҷум ошина қарор дорад 68 квадрати метре. обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом отделни ҳастад кондитсионер ва ваннашам отделни қатъи обу гарми хунукуш лаби рода доми лаби рода қариб пеши таксиёи канечкаи таксиёи кривой. дӯстон хай бо бештар маълумот сехонага квартира бо нархи 260 000 сомонӣ. ба кадоми шумо агар ҳамин квартира лозим бошад дар ҳамин рақами поён буда метавонед занг занед бештар маълумота аз худашон мегирен бо арзонам мекунем мега кадоми харидори аниқ бошад. марҳамат дӯстоне занг занед. аз шумо хоҳиш меонад ки лайкҳои бепултон намонед ва видеонавори моро ва имконият бошад дар имо ба ҳасабтон подписа кунед. ба шумо чӣ хонае ки дар кора дар комментари нависед замина чизе ки набошад мо албатта фақат камтарак сабр кунем мо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат шумо дастгирӣ кардана фаромӯш накунед лайк кунам мондан гиред. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар посёлкаи наврӯз гуфтагӣ ҳастад пеши молбозор. посёлкаи наврӯз пеши молбозор ҳам хел маълумот ҳастад. заминаш 3 сотих замин ҳастад ки ду дар хона қатъия калидориш кардагӣ ҳастад. гирди хона полни ход маҳкам обсвет дорад ошхона ҳаммомшам қатъи чиёш отделни ҳастад. хона заминаш 3 сотих заминае. ремонти хона хай средняи миёна ҳастад барои зиндагӣ кардан мешавад бо нархи арзон срочно фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ. кадоме ки мехарад мега боз муомила мекунем мега соҳибшон посёлкаи наврӯз шаҳри ваҳдат. дӯстон марамат рақамҳошон дар поёни видео мондаги ҳастад метавонед аз ҳамин рақамҳошон бештар маълумота аз худашон бозгиред. дарахтори мевадиҳандаи навниҳолам шинондагӣ ҳаста мега инҷода уже одамо зиндагӣ доранд. дар ҳамин рақамҳошон занг занед бештар маълумот агар хонаҳои баракаш ҳамаш тайёрае. дӯстон ин буд ки 12 хона ки мо равон кардем пешкаш шумо кардем. агар ки шумо хонаи фурӯшӣ квартира замин мошин чизе ки барои реклама барои фурӯш доред метавонед маълумоташа қатъи суръаташ роӣ кунед. рекламада мемонем ки фурӯшда мемонем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.